پیش از برنامه را سر کردن میخوام یک خبر خوش برای شما رسانم بچه‌ها. کمپانی ساتورن آنلاین اکسیای نو 1 دکبر تا 31 دکبر پادکرچین کردن اینترنت برای شما به پول میشود و اگر شما یگان براتانتون در این اکسیا برین شما را 20% اسکیدکا میکنند و نرخ‌های اینترنت از 60 سوم سر میشوند. سلام علیکم тамошобинони муҳтарам. бахши навбатии барномаи саволҳои варзишӣ аст ва бо шумо манам Ноз. Инак шурӯъ мекунем. Салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. ва алейкум ассалом, номи ман Абдулло. номи ман Ҷамолдин. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 савол додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розиед? Розием, бале. Розием. аввалин саволи мо чунин аст. перчатки бокс, дастпӯши бокс барои чӣ лозим аст? барои он ки вақти ҳарифи худро мезананд зарбаи сахт набинад. ҳариф зарба набинад. бале. боварӣ доред? айб нашавад, бале. боварӣ доред? бале. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. дар бокс бояд ҳарифи худро мағлуб кунӣ ва фарқ надорад чӣ тавр, аммо барои дастони худ лад нахӯрдан дастпӯш мепӯшанд. барои ҳамин дастпӯш лозим аст. ташаккури зиёд барои иштирокатон ба шумо муваффақият хоҳонем. раҳмат, саломат бошед. раҳмат. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. дарвеш муҳаммадҷон. Раҳмонов Мусаяб. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 савол додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розиед? бале. бале. аввалин саволи мо чунин аст. канкур чӣ намуди варзиш аст? Канкур. намедонед? не. мутаассифона ба саволи мо дуруст ҷавоб гардонида натавонистед. ҷавоби ин савол гузаштани монеаҳо бо асб мебошад. ташаккури зиёд барои иштирокатон ба шумо муваффақият. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. ман Насриддинов Наврӯз. ман Таваллу. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 савол додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розиед? бале. бале. аввалин саволи мо чунин аст. кадом намуди варзиш дар худ ҳам лижаронӣ ва ҳам тирпаронӣ аз винтовкаро дар бар мегирад? варзиши яхбозӣ бошад. ин ҷавоби шумо аст. бале. боварӣ доред? бале. шумо ягон илова надоред? лижаронӣ. лижаронӣ. бале. ҳам лижарониро дар бар мегирад ин намуди варзиш ва ҳам тирпаронӣ аз винтовкаро. ва фикрам ин ҳамаш як намуди варзиш аст. номи ҳамон варзиш чист? лижаронӣ. ин ҷавоби шумо аст. бале. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. ҷавоби ин савол триатлон мебошад. ташаккури зиёд барои иштирокатон ба шумо муваффақият хоҳонем. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. шоев Маҳмад Раҷаб. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 савол додаи ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розиед? розӣ. аввалин саволи мо чунин аст. ба тими волейбол чанд нафар бозингар дохил мешавад? ба тими волейбол 9 нафар. ин ҷавоби шумо аст. бале. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. ҷавоби ин савол 6 нафарӣ дар ҳар як команда. ташаккури зиёд барои иштирокатон ба шумо муваффақият хоҳонем. раҳмат. ин буд барномаи имрӯзаи мо. ба ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкро низ фаромӯш накунед ва дар зери комментарияҳо ба рақамҳо муроҷиат карда бисомонӣ кор кунед. хайр.